Тамошобинони гиромӣ, ҳар рӯзи душанбе ва панҷшанбе автобус аз шаҳри Душанбе, терминали поёни бозори Корвон ба шаҳрҳои Россия ва Қазоқистон сафар мекунад. Хоҳишмандон метавонанд ба рақамҳои болои экран буда тамос гиранд. Салом алайкум, тамошобинони азиз, бародарони гиромӣ. Имрӯз якшанбе, 14 апрели соли 2024. Бозори колхози Россия. Бозор бозори хубай, ҳамаи намуди кабкҳо ҳаст. Бозорро якҷоя тамошо мекунем. Подписатсияву лайка фуромӯш намекунем. Қафасҳои дар навор мебинед, қафасҳои хуб, беҳтарин. Ай 70 сомонӣ сар мешаванд то 150 сомониро. Рақамҳои ака дар дасти мо ҳаст, касе дар кора марҳамат. Ҳамаи намуди барои қафас ҳамаи намуди чиза дорад. Тагак дорад, инаи қолинчаша дорад, болопӯшша дорад, донхӯракша дорад, ҳамаи чиша дорад. Хулоса инаи қафасҳои шикорӣ ҳам дорад. Инаи кавкавги шаҳри Туз, шикорӣ, Ироқ, нархш 1300 сомонӣ. Кавги беҳтарин, кавги хуб. Касе дар кора рақамҳои соҳибаш дасти мо да ҳаст. Марҳамат, кавги тамошо кунед. Кавги хуба. Ина пову панҷашам тамошо кун. Инаи сурат, сурати Помир, нархш 500 сомонӣ. Я тарбия мекунӣ, шикор мекунӣ. Я 10 рӯз тарбияш мекунӣ, шикор мекунӣ. Нека кавги ванҷ, нархш 2000 сомонӣ. Кавги хуби хуба. Барои шикор беҳтарина. Хоб, ина бо кавгои хуб. Инаи кав нархш 1000 сомонӣ. 1000 сомонӣ айна. И кавги худо чанд сум яка? Шикорияш? Шикорияш? Кавги ванҷа? Не, кавги ванҷ. 800 сомонӣ. Дастбозирам мекунем. 800 сомонӣ. Не, кавкавги Қарато, нархш 1000 сомонӣ. Нархш 1000 сомонӣ. Не, кавкавги шикорӣ, шикорӣ побандӣ, нархш 3000. Кавги гибрид, беҳтарин кав. Панҷсола, кабк панҷсола, кабки хуб. Не чӯҷа, чӯҷаи гибрид. Гибрид. Чӯҷаак 60 орам. Чӯҷаи 60 орам. Ина бародаро чӯҷа, чӯҷаҳои гибрид. Чӯҷаҳои гибрид. Чӯҷаҳои гибрид нархошона 400 мега. Ина чӯҷа касе дар кора рақамҳои соҳибаш ҳаст, намо метиҳем рақамҳоро. Марҳамат. Ина бародарон, ина чӯҷаҳои дулан. Нархошу 500 сум. Хай акада ҳама намудаш ҳаста, 500 сум боло. Михе 1000 сумаш ҳам ҳаста, 1500 ҳаста. Хулоса ҳамаи намудша дорад. Касе дар кора рақамҳои телефонаш ҳаст. Ина инош модаҳакан, модаҳам, чӯҷаҳои мода. Барои зодгирӣ беҳтарин мешавад. Ина ин модаш 1000 сомон оз аллакай тухм карайсода. Тамошош ку ранги нара. Як касе ки модаш дар кора, марҳамат. Модаҳои дулан. Рақамҳои ака ҳаст дар дасти мо, кадомеда дар кора. Ҳамаи намудшам меёва метиҳаш. Инаи чӯҷаш нар, иам дуланай чанд моҳай? 5 моҳа шид. Чӯҷаи дулан 5 моҳа шид. Нархша 1000 сум битесе, хай бо савдо мекунад. Чӯҷаи хуб. Ба тирамоҳа кабги таппа тайёр меша. Хоҳи шикор, хоҳи ҷанг, ҳар чизе ки хоҳӣ мешава, худо хоҳад. Хушрӯ тамошо кун. Бахши бародаро, 4 моҳа мешавад, 4 моҳа, 5 моҳа не. Ин чӯҷака тамошо кун, чӣ чӯҷаки хушрӯ. Кабги шаҳри Тӯс. Нарх 800 мега, 700 наметиҳам. Кабги хуб. Яка ҳаво гармай, кавгорам монда мешаванд, ай саҳари хонда истодаем. Ина ира 2500 мега, кавги дулан. Чӯҷаи мисола. Каваки хушрӯа. Зотш крусай хеле. Барои овозшам овози Хулоса кав кавги хуб. Ине кабо ҳардуш гулан нарм да параҳан, ҳардуш якҷоя 5000 сомонӣ мегӯяд. Барои зодгирӣ беҳтарин. Инаи модаша модарави чанд қабз баланд чани нара. Инаи мода чӣ қабз баланд. Чӯҷаҳои бақувват бақувват мегирида. Инаи нар гулам. Қомати хуб дорад. Тоҳошам барои ҳасти хушрӯ. Хулоса барои зодгирӣ беҳтарин пара. Рақамҳои соҳибаш ҳаст дар дасти мо, касе дар кора марҳама. Ина чӯҷаи гибрид, гибриди аҷоибот. Нархш 900 сомонӣ. 900 сомонӣ нархи чӯҷа. Беҳтарин чӯҷа. Тоги сурат, сурати қабудиё 600 сомонӣ шуда. Тоги беҳтарина. Сурати ҳама як 20 рӯза айда. Боша тамошо боша. Хуш аҷоибот. Кошаби ҳама пиха. Ина қафаси шикорӣ беҳтарин қафас. Бофтшам аҷоиботай. Сай чӣ хеле ки дар кораи шумо дам хел мебофам метия усто. Касе дар кораи рақамҳои усто ҳаст. Ина бародаро савата тамошо кун. Хоб ина ҳамаи намуди хӯрока барои кавк ҳаст. Пиставу молаву нуволаву халтачаву побанду ина корчаву санг ҳалқа, ҳалқаҳои гарданӣ. Ина ҳалқаҳои туркӣ, побандҳо, побанди хуб. Ина тухми кав. Тухмои кав чандиянд? Тухмои кав. Не, тухмои кав 25. Дуланан ё гибрид? Дуланан ё гибрид? Тухмои дулан гибрид. Не. Тухми кав. Хавхи мола. Суракам дорам, суракҳои хуб. Суракҳои хубам ҳаст. Ина ҳалқаҳои туркӣ сохти тоҷикиш. Инаи сохти тоҷикиай, бародаро, инаи сохти туркӣ. Ина фарқиятша тамошо кун. Баъзеҳо дар комментариҳо менависанд, ки хешид, ӯ хешид, ӯ хел нашид, и хешид. Ина тоҷикиша тамошо кун, бародаро, инами ҳамаи инами тоҷикианд. Ина ишам сохтиш сохти тоҷикианд. Устоҳои тоҷикӣ сохтагианд инаро. Ана и туркия. Фарқиятша тамошо кун. Дар бофтшам фарқ дора, дар ришташам, дар сохти ҳамаи намудиш фарқият дорад. Нархушу ҳар хеланд, 200 сомониай, 300 сомониай. Ай ҳалқаҳои туркӣ 400, 450, 500 сом. Иёи тоҷикиш 200 сомон, 250 то 300 сомон. Бибина ҳалқаҳои гарданӣ 200 сомон, 150 сомонӣ. Ҳамаи намудиш ҳаст. Рақамҳои ака дар дасти мо ҳаст, касе дар корай марҳамат дар WhatsApp бинависед. Хоб, ина бародаро, қафасҳои беҳтарин, инаи гулдор, ҳамаи намудиш дигароша фурӯхтиянд. Рақамҳои усто ҳаст дар дасти мо, касе дар кор боша марҳамат бинависед дар WhatsApp. Хулоса бозор ҳамин буд, ки бародаро тамошо кардем. То наворҳои оянда Худо нигаҳбони мо ва шумо. Подписатсия ва лайка фуромӯш намекунед. Саломату сарбуланд бошед.